ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, як хоҳиш дорем, илтимос. Намедонам чӣ қадар дуруст аст дар ин канал ин хел эълон кардан, лекин умедворем ки ягон кас ҳами далнабоишиҳо шинос дорад ё ин ки ягон группаро мешиносанд. Хулас, як одами наздикмон бояд Россия бидрояд нами мошин қати, мошини фура паровоз қати. Дар роҳ баллонаш мекафа, баллоне ки ведущая, баллони рулавой мекафа. Ҳамуҷа ай як мошини қазоқ баллон мегира, залог ҳуҷҷатоша метия, техпаспорт қати бо як ҳуҷҷати дигаша метия. Ҳами наздиктарин сервис рафтана договор мекунад, мераванд сервис, баллоноша алиш мекунад, баллони ӯ мошини Қазоқистона метия, лекин ҳуҷҷато аёдаш мебурояд. ҳуҷҷато дар дасти шофёри Қазоқистон мераванд. И бояд якамон бояд чӣ бидрояд Россия, ҳуҷҷато рафтагия, ҳозир даромада натонистеса, дар ҳамин хоне ки дар раҳ мондагия. хоҳиш аз шумо касоне ки группаҳои далнабоишӣ мешиносанд ё ин ки ягон шинос дорен, ягон далнабоишӣ ки ютуб канал доранд, ҳамин линияи Москва Тоҷикистон ё ин ки линияи Россия Қазоқистон, Ӯзбекистон Россия фарқ надорад. ҳамин линияда шинос дошта бошен ё ин ки ягон каса бишиносен, ҳамуҷа ҳамин суратҳоро партоен, шарт нест ҳам видеоро партоен. Агар битонен видеоро партоен, агар натонен ҳами рақамҳои ватсапи акаи Илҳома мемонам, соҳиби мошин акаи Илҳомда алоқа бироен, суратҳои мошинша данёша мепартояд, ҳамуҷа ягон группада эълон кардани бошен, скриншот карда бигирен ҳам мешавад. Дар описани рақамҳои худам мемонам, метавонед мада муроҷиат кунед, ман суратҳоша партофта метавонам шумода ягон группаро бишиносем, бидонед, эълон кунед, то ин ки ҳами акамон ҳуҷҷатоша бигираву бора сари вақт бирасона, мушкилиш осон шава. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмат барои дастгиритон. саломат бошен, сарбаланд бошен. ҳозир дута гови гусаладори фурӯшӣ омодагиай авёра шумода видеоша мемонем. харидоро бошам. марамат. бародаро гови чорнапёсраи дуюмзой буғузи сару синаай дуюмаша мезояд. якта зойдагиай, дуюмашта буғузи сару синаай. якум гусалагишта 10 литр шир ба ҳазур додагиай. одами хушро тарбият мекуна, айда литр боло шир мегира. гова хушро тамошо куне, нашод хурдан, саломати аҳлӣ барои 4 чоч кор карданаш гарантияш хати метиҳем бародаро. беҳад чочубари фасон дорад. ҳозир синаоша тамошо кунед. ин 4 чочуш беҳад гова ки осонҷуша ки аҳла. ин нашод аҳлиш ба ҳазур синаоша дастмол мекунӣ, мехапӣ, ягон чи намега. қафои синааш тамошо кунед, беҳад синаи фасон дорад бародаро. касе да маъқул бошад занг занед, иншоаллоҳ муомила мекунем бародаро. ай тарафшам гова хушро тамошо кунед. касе да маъқул бошад занг зане, иншоаллоҳ муомила мекунем. нархи гов бошад 14000 сомонӣ бо муомила дорад. 14000 гуфтесем бо муомила дорад. бародаро гови чорнапёсраи дуюмзой дуюм гусалашай тоза чорнапёсрай нав зойдагиай, зойдагиш якрӯза гусалачай, гусалачаи ғуноҷинча зойдагиай. гова хушрӯ тамошо кунед, тоза чорнапёсра найна мегам бародаро. беғайр аз гусалаш бародаро 17 литр ширда ба гарантияш метиҳем. якум гусалагишта то 17 литр шир додагиай бародаро. 16-17 литр шир додагиай. дуюм гусалаша зойдагиай бародаро. гова хушрӯ тамошо кунед, беҳад гусалаи зури бад зойдагиай. гусалаш ба қуввати аҷоибай. гови ҷӯшиданоша мебинем, беҳад гови аҳли осонҷӯшай. ширбуроиша бинед, ранги фантанай осонҷӯшай.
چورچوچی آز سانجوش داره. کسی ده معقول باشه برادرها زنگ زنه این گوساله شه. کسی ده معقول باشه زنگ زنه انشالله معامله میکنه. نرخیگاه باشه برادرها 19,000 سومانی.